салом бинандагони хабар тиҷӣ. Фергюсон имрӯз гуфт мубориза бо Нурмагомедов бояд дар доираи мусобиқаи UFC 249 санаи 8 апрел баргузор шавад. Ба гуфтаи варзишкори амрикоӣ, маҳз хоҳиши ба октагон набаромадани Нурмагомедов сабаб шуд, ки ӯ ба Русия равад. 8 апрел аллакай хеле наздик аст, аммо ту қарор додӣ, ки дар Русия пинҳон шавӣ. Сабаби хубе барои муттаҳид шудан доред, аммо ба шумо ин кор лозим нест, навиштааст Фергюсон дар твиттери худ. Варзишгар инчунин илова кард, ки ҳеҷ гуна маҳдудияти сафар ба саркашӣ аз ҷазо ба Нурмагомедов кӯмак нахоҳад кард. Муҳориба Ҳабиб Нурмагомедов ва Тони Фергюсон мебоист 8 апрел доир гардад, аммо то кунун макони баргузории ин доир муайян нест. Қаблан Данна Уайт, роҳбари UFC, гуфт барои муҳорибаи ин ду варзишкор макон пайдо кардааст, аммо ҳоло омода нест онро бигӯяд. Ба гуфти ӯ, ин дидори Ҳабиб ва Тони бидуни иштироки тамошобинон сурат хоҳад гирифт. Ҳабиб Нурмагомедов чанде қабл аз ИММА, ки дар он ҷо тамрин мекард, ба Русия баргашт. Федератсияи Русия низ парвозҳои мунтазам ва чартериро бо кишварҳои дигар аз сабаби паҳншавии коронавирус қатъ кард. ин буд видеои имрӯзии мо. дӯстони азиз, ҳатман дар комментария изҳори худро бинависед. Чаро ва бори шашум мешавад, ки то ҳол ин муҳорибаи ин ҳардуи варзишгаро баргузор намешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.